ҳамватанони азиз, умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. боротонро ҷамъ кардед. ҳамватанони азиз, мошин бобои Исроил рӯзи душанбе то рӯзи 24-26 апрел ба роҳ мебароянд. дӯстои азиз, борое тайёр кунед. худо хоҳад иншоалло бо хости Алло борои шумо соғ саломат ба хонатон то дари хонатонро бурда мерасонанд. аз шаҳри Хуҷанд сар карда то Душанбея ноҳияи айни 68-8. дӯстои азиз, занги шуморо интизор ҳастем. инчунин авиакаси мо 24 соат кор карда истодааст. дар хизмати шумо ҳастем. инчунин кор барои бародаро дар шаҳри Екатеринбург камтар дуртар шаҳри Реж подробна телефон мекунед бо Исроилба. инчунин барои кор авиакаса номери ман 932 115 97 97. салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. ҳамватанони азиз, идатон муборак бошад. куҷое бошед, сарбаланду пирӯз бошед. аллоҳ мададгоратон бошад. ҳамватанони азиз, рости чанд қадар шуд ба каналамо навор намода истодааст, камтар бемор будем. аз ҳамин сабаб бародари азиз, мисли ҳар вақта дар хизмати шумо ҳастем. авиакасамон кор карда истодааст. инчунин бародароям дар шаҳри Екатеринбург ба кор даъват мекунем. номери ман дар зери навор мешавад. подробна ҳама информатсия дар ватсап ё менависед ё занг мезанед. бародари азиз, фақат ватсап кор мекунад. боқӣ дар амони Алло бошед. дӯстои азиз, дӯгӯи ватан модар бошед. салому алайкум.